оила гурӯҳи хурди ҷамъиятӣ аст, ки ташаккули минбаъдаи шахсият дар он рушду нумӯ мекунад. беҳуда нест, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин қишри ҷомеа аҳамияти хос медиҳад ва ҳамасола барои ҳифзу ҳимояи оила тадбирҳои мушаххас меандешад. дуруд бинандаҳои азиз, дар барномаи навбатӣ вобаста ба рӯзи оила ва нақши оила дар ҷомеа суҳбат хоҳем кард. ба ин хотир ба студия даъват намудем намояндагони кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин шӯъбаву бахшҳои ин ниҳод дар шаҳру навоҳии мамлакатро. дар студия қарор доранд Сабоҳат Рустам, намояндаи кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Абдусаломова Шаҳло, мудири бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон, ҳамчунин Шодива Рӯзимоҳ, мудири шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ва Тоҷинисо Расулова, мудири шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахши вилояти Хатлон, ки ҳузуратонро ба барнома хайрамақдам мегӯем. оилаи намунавӣ дар ҷомеаи кунунӣ чӣ гуна бояд бошад, ҳамчун оилаи намунавӣ, ҳамчун оилаи солим, ва аз дидгоҳи шумо оила чӣ гуна метавонад нақш дошта бошад дар пойдорию рушду ташаккули давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон? оила масъули тамаддун аст ва ба ҳар наве ки он барпо мешавад, ба ҳамон нав рушди ҷомеа, рушди давлатдорӣ аз он вобастагӣ дорад. оила ки ячейкаи асосии пешбарандаи ҷомеа маҳсуб меёбад, имрӯз барои рушди ҷомеа ва рушди рукниҳои давлатдорӣ саҳми назарраси худро гузошта истодааст. ба хотири боз ҳам солиму пойдор нигоҳ доштани оила ва танзими муносибатҳои созанда дар муҳити хонаводагӣ имрӯз аз ҷониби давлату ҳукумат тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ гардида истоданд ва ба тасвиб расидани як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз зумраи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи кафолатҳои давлатии баробарҳуқуқии мардону занон ва имкониятҳои баробари амалигардонии онҳо ба он мусоидат мекунад, ки дар муҳити оила ва дар муҳити ҷомеа баробарҳуқуқӣ ва ӯҳдадориҳои марду зан баробар амалӣ карда шавад. кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ки яке аз ниҳодҳои масъули давлатӣ дар самти кор бо занон ва оила муайян гардидааст, дар радифи амалӣ намудани қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила, қонунҳои миллии амалкунанда дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, барномаи давлатии пешгирии зӯроварӣ дар оила барои солҳои 2014-2023 ва ҳамзамон консепсияи рушди оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади тақвияти муносибатҳои созанда дар муҳити хонаводагӣ ва саҳми оила ҳамчун ячейкаи пешбарандаи ҷомеа дар рушди ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд ва дунявӣ силсила чорабиниҳои мухталиф аз ҷумла чорабиниҳои сиёсӣ, чорабиниҳои фарҳангӣ иттилоотӣ, аксияву корҳои тарғиботию ташвиқотӣ ва ҳамзамон ба хотири баландбардоштани маърифати оиладории ҷавонон, ба ҳаёти мустақилона омода намудани ҷавонон озмунҳои гуногун мазмуни маърифатӣ фарҳангиро доир менамояд. ҳадаф аз баргузор намудани ин силсила чорабиниҳо ин қабл аз ҳама таҳкими сулҳу суботи кишвар, ваҳдату ягонагӣ ва муҳити солиму созанда дар муносибатҳои хонаводагӣ мебошад, ки барои решакан намудани ҳама гуна падидаҳои номатлуби ҷомеа, ки ба муносибатҳои созандаи аъзоёни хонавода таъсири манфии худро мерасонанд, равона гардиданд. дар ҷомеаи имрӯза нақши оила дар самти пешрафт ва суботи кишвар бениҳоят муҳим аст. имрӯз оила дар тарбияи фарзанд, дар тарбияи насли наврасу ҷавон масъул мебошад ва ҳар як падару модар
ҳар як оила новобаста аз он ки дар кадом шароит қарор дошта бошад имрӯз бояд вазифа ва уҳдадориҳои худро дар асоси талаботи ҷомеаи пешрафтаи имрӯза бароҳмонад. имрӯз насли навраси мо ки ба камол мерасанд ва ба ҷомеа ҳамчун як шаҳрванди мустақил аз оила гусел мегарданд, бояд донанд ки дар кадом самт ва дар кадом ҳолат бо кадом кору машғулиятҳо бояд омода бошанд ва омода бошанд ки дар ҳаёти мустақилона тавонанд ба зиндагии хеш идома бахшанд бо як рӯҳияи болида ва бо як маърифати комил қадам задан дар зиндагии ҳаёти мустақилона барои онҳо хеле муҳим аст ва дар ҳамаи ин масъалаҳо албатта оила масъулияти беш аз бештар дорад. имрӯз оилаи тоҷик дар фазои ором, осуда ва озод зиндагӣ мекунад. иморат аз хиштҳо бино меёбад, давлат аз оилаҳо. барое ки дар ҷомеа оилаҳои солим зиндагӣ намоянд, бояд ки падару модар байни ҳамдигар меҳрубон бошанд, самимона рафтор кунанд ки инъикоси онро дар ҳаёти фарзанд мебинем. оила ин мураббии аввалин, раҳнамои ҳаёт, асосгузори феълу атвори ҳар як наврас мебошад. ҳар як шахс дар оила ба дунё омада, дар оила ба воя мерасад. дар насиҳатномаи инсурмаолии кайковуз дар боби оиладорӣ махсус омадааст. бояд фарзанд барои эҳтироми падару модар кӯшиш намояд ва падару модарон дар тарбияи фарзанд ҳамеша эътибори махсус диҳанд. дар партавӣ аз сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвари олии мамлакат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҳамеша мақом ва мартабаи занону бонувонро дар ҷомеа баланд мебардоранд. чӣ гуна ин тадбирҳо мавриди иҷро қарор гирифтааст? оила худ як макони муқаддас мебошад. ҷомеаи имрӯзаро бе оилаи солим тасаввур карда нашояд. мо бениҳоят бонувон миннатдор аз он ҳастем ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат таваҷҷӯҳ ба бонувону модарон дорад. ба сатҳи вазифаҳои хизматӣ пешбарӣ намудани бонувон дар ноҳияи вахши вилояти хатлон ҳам дар сатҳи баланд арзёбӣ мегардад. дар ноҳия барои вазифаҳои хизматӣ адо намудани бонувон хеле корҳо ба сомон расонданд ва аз ҷумла 3 ҷамоату шаҳраку деҳоти ноҳияи вахшро аз ҷумла бонувон идора намуда истоданд ва корҳову вазифаҳои пурмасъулияте ки дар ноҳияву ноҳиядорӣ аст, бештари онҳо бар дӯши модарону бонувон ҳастанд. яъне имрӯз зани тоҷик метавонад аз ӯҳдаи дилхоҳкор ки бар дӯшу ташаббуси ӯ вогузор карда мешавад ва фардои масалан дурахшони миллат аз он вобастагӣ дорад, метавонад сарбаландона мавриди иҷро қарор диҳад. имрӯзҳо занону бонувони шаҳри Панҷакен дар тамоми соҳаҳо софдилона кору фаъолият бурда истоданд. 40 нафар бонувон вакили маҷлиси маҳаллӣ ҳастанд, 8 нафар бонувон вакили маҷлиси шаҳрӣ ва 2 нафар вакили маҷлиси вилоятӣ мебошанд. дар ҳамаи соҳаҳо бонувон кору фаъолияти худро пеш бурда истоданд. дар тарбияи насли наврас бонувон саҳми арзандаи хешро мегузоранд ва дар татбиқи қарорҳои пешвои муаззами миллат саҳми занон баланд бардошта шудааст. аз рӯи барномаҳое ки амал карда истодааст, мувофиқи ин барномаҳо бонувон амал карда дар соҳаҳои гуногун дар вазифаҳои роҳбарикунанда кору фаъолият менамоянд ки ин мақоми занро дар ҷомеа баланд бардоштан аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва дар дурдасттарин деҳаҳои шаҳри Панҷакен бонувон кору фаъолият намуда истоданд. дар пешбурди тарбияи насли наврас фаъолона иштирок меварзанд. баланд бардоштани мақому манзалати занону бонувон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, пешбарию пешниҳод намудани эшон ба мансабҳои муҳими давлатӣ ва таъин намудани эшон ба ҳайси роҳбарони ин ё он муассисаҳои давлатӣ, ин ҳама дастгириву ғамхориву фароҳамоварии имтиёзҳо чӣ паёмадҳое метавонад дар оянда ба бор оварад? ташаккури зиёд. дар ҳақиқат имрӯз дар ҷомеаи демократии ҳуқуқбунёд ва дунявии ҷумҳурии соҳиби истиқлол
занону бонувон нақшу мақом ва манзалати густурдаи худро касб намуданд. ҳанӯз аз замони соҳибистиқлолии мамлакат, яъне солҳои 1998, аз ҷониби пешвои муаззами миллат нақшаи миллии тадбирҳо дар бораи баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ба 14 вазорату идораҳои масъули давлатӣ сафарбар гардид ва зимни баррасии лоиҳаи нақшаи миллӣ дар байни мардум як инқилоби фикриеро ба вуқӯъ овард ва бо иқдоми беназири пешвои муаззами миллат маблағҳои гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 миллион ба 2.5 миллион сомонӣ расонида шуданд ки ин бемуболиға барои баландбардоштани сатҳи иқтисодии оилаҳо, барои таъсиси боз ҳам бештари ҷойҳои корӣ барои занону бонувон, барои соҳибкасбу соҳибҳунар намудани занону ҷавондухтарон равона мегардад. дар заминаи амалӣ шудани грантҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумат дар марказҳои вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, марказҳои ҳунармандон, марказҳои чакандӯзон, марказҳои атласу адрасбофӣ, яъне ки корхонаҳои хурди саноатӣ, корхонаҳои хурди истеҳсолӣ мавриди истифода қарор гирифтанд ки ба рушди соҳаи саноати кишвар метавонанд ки занону бонувони чирадасти тоҷик саҳми худро гузоранд. ҳама рӯза мушоҳида бикунем ки дар ин ё он шаҳру навоии мамлакат муноқишаҳои лафзӣ, ҷанҷол дар оила сар мезанад ки онҳо баъдан ба мушкилҳои печида метавонад оварда расонад ва аз ҳама муҳим ки ин мушкилиҳо метавонад бозам ба ноустувории оила таъсири худро бирасонад ва ба пошхӯрии оилаҳо билохира оварда расонад. Дар шаҳру навоҳии мамлакат ва дар сатҳи ҷумҳурӣ ба ин масъала чӣ гуна бархурд карда мешавад ва чӣ гуна масалан иқдомҳо, чӣ гуна таваҷҷӯҳ равона шудааст? воқеан ҳам имрӯз оила дар пешравии ҷомеа, дар тарбияи насли наврасу ҷавон вазифа ва ӯҳдадориҳои хеле зиёде дорад ва бештари ҳамин вазифаҳо ба занону модарон вобастагӣ дорад дар оила. дурустам ҳаст ки имрӯз зан, модар чароғи хонадон, яъне стуни хона, тарбиятгар, омӯзгор ва бисёр вазифаҳои муҳимро ба ӯҳда дорад. имрӯз ҳар як оиладор бахусус занону модарон новобаста аз шароити мавҷуда барои фарзандони хешро дар роҳияи таҳаммулпазирӣ, дар роҳияи бо маърифати баланд тарбия намудани онҳо масъул мебошанд. агар имрӯз ҳар як оила барои тарбияи дурусти фарзанди худ, насли наврасе ки оянда, тавре ки пешвои муаззами миллат таъкид медоранд ки давлатдории мо оянда дар дасти насли ҷавон аст, мо бояд бо ҳамин вобаста ба ин масъалаҳо дар андеша бошем ва дар тарбияю маърифатнокии фарзандони хеш боз ҳисси масъулияти бештар дошта бошем. фарзанд аз оила тарбия мегирад. вақте ки фарзанд ба дунё меояд ё ин ки чашм равшан мекунад, пеш аз ҳама бо худи волидайн ҳамаи меҳру муҳаббату ҳиссиёту меҳру муҳаббати ватану ватандориро аз оилаи хеш мегирад. оила ба тарбияи фарзанди худ диққати ҷиддӣ надодааст. пеш аз ҳама барои омода намудани духтарон ба ҳаёти мустақилона на он қадар диққат доданд. хулоса суҳбат мегзаронем аз рафту корҳое ки оила байни якдигар нофаҳмию аллакай ба амал омадааст. ҳолатҳоеро вохӯрдаем ки дигар духтар мақсади зиндагӣ кардан надорад, аммо мо аз таҷрибаи худ самаранок истифода бурда ба воситаи корҳои фаҳмондадиҳӣ, бо панду ҳикматҳои бузургон, бо анамин оилаҳои намунавие ки дар ноҳияи вахш то ба имрӯз фаъолият намуда истоданд, мисолҳо оварда онҳоро бо роҳи рост тарбия менамоем. пеш аз ҳама ноустувории оиларо дар дониши кофӣ надоштани баъзе аз ҷавонон мебинам. мо ҳамавақт санги маломатро бар сари духтарон мезанем. мо ҳамавақт такя ба духтарон мекунем ки духтарон омода нестанд ба ҳаёти мустақилона. пас чаро саволе ба миён меояд ки оё ҷавонписарон омода ҳастанд ба ҳаёти имрӯза? ҷавонписарон ҳам омода нестанд, аксарияташон дониши кофӣ надоранд, чӣ будани муқаддас будани оилаву оиладориро намедонанд. бо баъзе
ҳолатҳои оддитарин аллакай оила ба пошхӯрӣ рафта истодааст. бениҳоят ин дар ҷомеаи имрӯза як доғ аст, як ҳолати ташвишовар ба миён меояд. гарчанде имрӯз пошхӯрдани оилаҳо коҳиш ёфта истода бошад ҳам ин масъалаи доғи рӯз шуда истодааст. мо кӯшиш мекунем ки оилаҳоро ба ҳам дӯст гардонем, муносибати оилаҳоро барқарор гардонем. ҳама рӯза ба шӯъбаи мо оилаҳо муроҷиат мекунанд. аз паси як масъалаи ночиз аллакай оилаҳои ҷавон мехоҳанд ҷудо шаванд. дар байн фарзандҳо на якто 2, 3, 4 то 5 нафар фарзанд дар мобайн, лекин падару модар ояндаи фарзандро фикр намекунанд. фақат фикри ҷудошавӣ дар сари онҳо аст. мо кӯшиш мекунем ки ба онҳо фаҳмонем, ба оилаҳои онҳо меравем, бо онҳо суҳбати наздик мекунем, ба оилаҳо мефаҳмонем ки тақдири фарзандҳоро бояд онҳо фикр кунанд. вақте ки оила ҷудо мешавад, ҳатто ба ҳоли кӯдакони зинда ятим монда табиат гирья мекардааст, дарахтон гирья мекарданд. барои ҳамин ин вақте ки аз оила падар ё модар бо амри тақдир вафот мекунад, ин дигар масъала аст. лекин вақте ки фарзандон зинда ятим мемонанд, аллакай ин дигар масъала аст. тақдири он фарзандҳо чӣ мешавад, бояд оилаҳои ҷавон, падару модарои ҷавон инро фикр кунанд. барои чӣ онҳо то 3-4 нафар фарзандро ба дунё меоранд, пас фикр мекунанд ки бояд ҷудо шаванд. баъд мо аз он фарзандҳое ки дар оилаи солим тарбия намеёбанд чӣ умедвор шуданамон мумкин аст. ҳамаи ҳамин моро ба ташвиш меорад. ҳамарӯза кӯшиш мекунем ки ба ин хел оилаҳо фаҳмонда диҳем. як муаллимаи ҷавон муроҷиат намуданд, шавҳарашон аз Россия бармегардад. муаллима дарав телефони шавҳарро мекобанд ва дарк мекунанд ки шавҳарашон дар он ҷо оила дорад. тез ҷанҷола барпо мекунанд. мо ҳам шавҳарашонро даъват намудем, худашон ва шавҳарашон хафа шудааст ки ҳамсарам дарав ман монда шуда аз раҳи дур омадаму телефони маро кофт, масалан сири маро фаҳмид, ҷанҷол бардошт ва ин чизро мо ба он муаллимаи ҷавон фаҳмондем. муаллима хатогиашро дарк кард, лекин аллакай дер шуда буд. шавҳар дилмонда шуд аз ҳамсари худ ва роҳи сафарро боз пеш гирифт. боз мо давом додем суҳбат, корбарӣ намудем бо модари он ҷавон, бо оилаи он ҷавон, барои чӣ тақдири он ду фарзанде ки дар оилаи ҳамон падару модар, дар оилаи бобои бибӣ ба дунё омада буданд, мо намехостем ки онҳо дарбадар шаванд. масалан баъде ки падару модар ҷудо шуданд, онҳо албатта дарбадар мешаванд. ҳамон бобои бибӣ ҳам ин чизро намехостанд. мо ҳоло кӯшиш карда истодаем ки падар омада гуноҳи ҳамсарашро бахшад ва оила аз намо ба ин дар бораи ин оила барои ин оила корбарӣ карда истодаем ва кӯшиш мекунем ки чунин оилаҳое ки рӯй ба ҷудошавӣ меоранд пешгирӣ карда шавад ва ҷавонмардҳо аз паси як сухани худ бояд оилаҳоро вайрон накунанд. ҳамин суханҳое ки масъалаҳое ки оилаҳоро вайрон карда истодааст, агар фикр кунем ягон масъалаҳои ҷиддӣ нест. аз як паси масъалаҳои ночиз аллакай онҳо фикри ҷудошавиро мекунанд ки ин таъсири бади худро ба фарзандҳо, ояндаи фарзандон мерасонад. дар ин ҷо бояд ки калонсолон панду насиҳат кунанд. дар деҳа ҳамсояҳо бояд ки бетараф набошанд. пирони деҳа бояд ки ҳамеша омада ин ҷавононро барои дуруст ҳидоят кунанд ва одоби ҳамидаи инсониро бояд ки онҳо пеша намуда кӯшиш намоянд ки оилаи онҳо барқарор гардад. ҳоло шумо зикр намудед ки бархе аз кӯчактарин мушкилиҳо метавонад ба як мушкили бузург печида гардад ва билохира ба пошхӯрии оилаҳо дар ҷомеаи мо оварда расонад. вақте як оила барҳам хӯрд, метавонад ки ба рӯҳияи он таъсири манфии хешро расонад ва завол ёфтани яке аз рукнҳои давлатдорӣ, яке аз поя ё яке аз шохаҳои давлати бузургам аз ҳамин ҷо оғоз мегардад ки ин ниҳод оҳиста оҳиста ба завол ёбӣ меорад ва метавонад ки ба заифшавии пояҳои давлат оварда расонад. дар ҳамин робита аз намояндаи кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон андешаашонро бишнавем. дар ҳақиқат омилҳое ки ҳозир маълимаҳои гиромӣ гап заданд дар назари одам ночиз метобад, вале вақте ки ба моҳияти он чуқуртар корбарӣ кунеду ба моҳияти он сарфам равед,
ҳамон як гапи ночиз ё як амали ночиз ба як проблемаи ҷиддӣ, яъне ба пошхӯрии оила оварда мерасонад. бо мақсади пешгирӣ намудани чунин омилҳои номатлуб, яъне ки хушунати хонаводагӣ, дахолати шахсони сеюм, муҳоҷирати меҳнатӣ ки таъсири худро бевосита ба муносибатҳои аъзоёни хонавода расонида истодааст. ҳамзамон беморӣ яке аз ҳамсарон ки ин ҳам сабаби пошхӯрии оилаҳо мегардад. ҳамзамон таваллуди фарзандони маъюб ки дар натиҷаи бастани никоҳҳои хешу таборӣ ин амал ба вуқӯъ мепайвандад. кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар партави ташаббусҳои инсондӯстонаи давлату ҳукумат тадбирҳои мушаххасеро роҳандозӣ намуда, имрӯз дар назди кумита бо мақсади пешгирии ин омилҳое ки гуфта гузаштем ва бо мақсади баландбардоштани маърифати оиладории аъзоёни ҷомеа, аъзоёни хонавода, бо мақсади баландбардоштани маърифати сиёсию ҳуқуқии шаҳрвандон, махсусан занону ҷавонон, маркази захиравӣ оид ба масъалаҳои гендерӣ ва пешгирии зӯроварӣ дар оила бо телефони шабонарӯзии 1313-ро мавриди амал қарор дод ки ин марказ ҳама рӯза шабонарӯзӣ ба муроҷиаткунандагон ва махсусан ба нафароне ки бо хушунати хонаводагӣ рӯбарӯ гардиданд, бо нафароне ки бо масъалаҳои оилавии худ вобаста ба танзими муносибатҳо дар оила ё ки вобаста ба солим намудани фазои ноороми оила муроҷиат мекунанд, маслиҳатҳои ройгони равонию ҳуқуқии худро мерасонад. ва ҳамзамон дар назди мана шӯъба, бахшҳо, раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо бо мақсади пешгирӣ намудани ин омилҳои номатлуб ва мустаҳкам намудани мавқеи оила ҳамчун рукни пешбарандаи ҷомеа, марказҳои машваратии иттилоотӣ фаъолият доранд ки ин марказҳо низ ҳамарӯза ба муроҷиаткунандагон, ба шаҳрвандон вобаста ба масъалаҳои мубрами рӯз, вобаста ба масъалаҳои оиладорӣ ва ҳамзамон вобаста ба пешгирии хушунати хонаводагӣ маслиҳатҳои ройгони равонию ҳуқуқии худро мерасонад. хеле ки дар боло зикр кардем, ҳадаф ва мақсад аз он гузарондани чунин чорабиниҳо дар он аст. фикр мекунам фикри ақидаи ҳамаи мо як аст, ин солим будани оилаҳо, яъне ки давлату миллатро анамин оилаҳои солим обод мегардонад ва анамо фарзандоне ки дар оила тарбия мегиранд, вақте ки оила ба пошхӯрӣ рафта мерасонад, дар ин ҷой на танҳо падару модар, ҳатто фикри фарзандоне ки онҳо бо як рӯҳу илҳоми шикаста, чӣ дар мактаб бошад, чӣ дар ҷомеа бошад, чӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бошад, аллакай аз шакли ҳамон кӯдак ҳис мекунем ки онҳо рӯ афтода ҳастанд. бунёди оила ба худи модарон вобастагии калон дорад, барое ки бисёр ҳолатҳои дар мо вохӯрдем ки модарон ҳам асабоният ҳастанд, онҳо асабҳои худро идора карда наметавонанд. аз тамоми модарон хоҳиш дорам ки фарзандони худро дуруст тарбия кунанд, таҳаммулпазир бошанд, бо шарм бошанд, бо ҳаё бошанд, бо сабр бошанд, чунки зиндагии имрӯза бениҳоят пастию баландиҳои зиёде дорад. агар мо модарон ба ҳамаи амин сабргузор бошем, ман боварӣ комил дорам ки оянда оилаҳо мустаҳкам мебошад. барои пойдории оила пеш аз ҳама амин дониши кофӣ доштан аст, пеш аз ҳама маърифати баланди ҳуқуқӣ, пеш аз ҳама сабру таҳаммул. агар мо саҳифаҳои анами зиндагиномаи падару модари хешро мо варақ занем, ҳамаи зиндагӣ пастию баландиҳои хешро дар бар дорад. аз таҷриба ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки гарчанде ки духтарони мо он қадар омода нестанд ба ҳаёти мустақилона, ё ин ки ба саросимагӣ роҳ медиҳанд, ё ин ки никоҳи хештабориро дар байн ҷорӣ мекунанд. ман ҳамин сабабҳое мешавад ки оҳиста омада оқибаташ ба пошхӯрии оилаҳо мерасонад. эҳтиромона хоҳиш мекунам ки фарзандонро бо як таҳаммулпазирӣ тарбия намоянд. бигузор оилаҳои онҳо ҳамеша поянда бошад, бигузор амин тоҷикистони мо ҳамеша сулҳу собот поянда бошад. дар ҷумҳурии тоҷикистон синни никоҳро аз 18 солагӣ муқаррар кардаанд, лекин ба фикри ман набояд падару модарон саросема шуда аз синни 18 солагӣ тез духтаронро писаронро оиладор кунанд. бояд ки падару модар кӯшиш кунад ки фарзандаш ба оиладорӣ аввал тайёр шавад. баъзан ҷавонҳо аз
мактаб аллакай ба худ арӯс интихоб мекунанд. Ин хеле нодуруст аст. ҳамун ҷавонҳо ҳам бояд фикр кунанд ки арӯси онҳо, оилае ки онҳо барпо мекунанд бояд таҷриба дошта бошад, ба оиладорӣ тайёр бошад. пеш аз он ки оила барпо мешавад, бояд ки духтарон ҳунар омӯзанд. онҳо ҳунари пухту паз, дарзу дӯз, шусту шӯд, ҳама ҳунарҳое ки дар оиладорӣ лозим аст бояд аз худ кунанд. оила ин нозукиҳо дорад, бояд ки ҳамаи нозукиҳоро аз худ кунанд ва ба оиладорӣ тайёр шуда оила вақте ки барпо мекунанд духтарон албатта азоб намекашанд. мо бояд ки дурандеш бошем, бояд ки ҳама ҷиҳата фикр кунем ки барпо намудани оила ин чизе нест ки имрӯз мо барпо кунем пагоҳ оиларо ҷудо созем. тақдири фарзандони он оиларо бояд фикр кунем. зиндагӣ пастию баландӣ дорад, талхии шириниҳо дорад. ҷавонон ба ин сабру таҳаммул кунанд. дар ин ҷо панду насиҳати калонсолон албатта лозим аст. бояд ки оилаҳо хушбахт бошанд, вафодор бошанд. падару модарони калонсол бо насиҳат ҷавононро барои дуруст ҳидоят кунанд. ҷавонон падару модаронро ҳурмату эҳтиром намоянд. бигзор оилаҳои тоҷик пойдор бошанд, вафодор бошанд, меҳрубон бошанд. дар заминаи гуфтаҳои муаллима ҳамин чизро қайд карданӣ ҳастам ки воқеан ҳам имрӯз барои ҳар як нафар, ҳар як оила дар ҷумҳурии тоҷикистон, дар ватани маҳбуби мо шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудаанд. имрӯз барои таъмини зиндагии шоиста ҳамаи шароитҳо барои дилхоҳ касбу фаъолият роҳ ёфтан мумкин аст. имрӯз анамуд сатҳи бекорӣ ҳам ба ҳамин муносибатҳои пурҷӯшу хурӯши оила оварда мерасонад ва дар ин самт низ мо кор карда истодем. албатта барои шуғулнокии занону бонувон ва аъзоёни оила кӯшиш ба харҷ дода истодаем ва имрӯз ҳар як нафар ки мехоҳад зиндагии хуб барои оилаи худаш таъмин кунад, пеш аз ҳама бояд мо зиёдаравӣ накунем, исрофкорӣ накунем ва заминаи хуби ҳаёт барои фарзандони худ фароҳам созем ва дар ҳар лаҳза барои фарзандони худ мо бояд дасти кӯмак, яъне бо ҳамон панду насиҳат, бо ҳамон равонасозӣ ба ҳаёти мустақилона тавонем ки як саҳми худро дар мустақилияти онҳо, дар иродаи қавии онҳо, маърифатнекии онҳо гузошта тавонем ва дар ин замина соҳибмаърифат будани оила хеле ҳам зарур аст. бигзор маълумоти олӣ надошта бошанд ҳам, вале дар таҷрибаи зиндагӣ, дар ҳамин омӯзишҳои ҳаёт метавонем ҳамаи ҳамон унсурҳои оила, яъне рафтору кирдорро омӯзем, аз худ кунем ва инро ба насли ояндаи худ омӯзем. ҷавонон ба ҳаёти оиладорӣ омода нестанд ё ки набуданд ки оила пош хӯрд. омода будани ҷавонон, фарзандони худамонро мо дар чӣ мебинем? барои омода намудани фарзанд ба ҳаёти мустақилона мактаби алоҳида вуҷуд надорад. мактаби омода гардидани фарзанд ин оила ҳаст. оилае ки дар он муносибатҳои падару модар чӣ гуна ба роҳ монда мешавад, фарзанд аз он манша мегирад. аз ин роҳ мо бояд ба рафтор, гуфтор, кирдори худамон аҳамият диҳем. чунки фарзанд инъикоскунандаи ҳаёти мо ҳаст. фарзанд идомадиҳандаи ҳаёти мо ҳаст ва ба ҳар навъе ки мо ҳаёти худро интихоб мекунем, ҳаёти фарзанди мо ба ҳамон гуна сурат мегирад. барои ҳамин ба рафтору гуфтору кирдори худ дар муҳити хонавода, дар муҳити ҷомеа таваҷҷӯҳ бояд кард. чунки ҳар он амал, ҳар он сухан, ҳар он рафтор, ҳар он гуфторе ки аз мо садо медиҳад ва аз мо ироа мегардад, хоҳ дар муҳити оила бошад, хоҳ дар муҳити ҷомеа бошад, ӯ барои ҷавонон як намуна мешавад. барои ҳамин барои ба ҳаёти бахтгусел намудани фарзандон мо худамон бояд ҳамеша, ҳама рӯза, ҳама соата дар фикри он бошем ки ин рафтори ман солим аст ё на, ин гуфтори ман дуруст аст ё на. яъне ки мо бояд худамон ба сабру таҳаммул бошем, мулоҳизакор бошем. боз такрор мекунам ки на барои ҷавон духтар ва на барои ҷавон писар мактаби махсуси омодасозӣ вуҷуд надорад. барои ҳамин
من اطمینان دارم که اویله‌های بزرگ ملت تاجیک که یک اویله‌های تمدن آفر و نقش آفرنده و سازنده و آباد کننده و بنیاد کننده هستند، من بعد نیز با رفتار و کردار و اخلاق نمونوی و پندار نیک خود عنعنه‌های گذشتگان ما را ارج می‌گذارند و به آیندگان آن را به آلایش به میراث می‌گذارند و در رشد جامعه دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی تاجیکستان صاحب استقلال نقش موثر خود را می‌گذارند. بیننده‌های عزیز، شما صحبت ما را وابسته به نقش اویله در جامعه، مخصوصاً مقام و نقش زنان در پایداری اویله استماع فرمودید. اویله مکانی است که اندیشه‌های اجتماعی و اخلاقی و فرهنگی و معنوی از نسل به نسل می‌گذرد و ما را لازم است که همین اویله را مستحکم و پایدار و جاودانه نگاه داریم، زیرا هزار سالها پیش نیاگان ما اویله های سالم رو با وجود آوردن و تا امروز همون اویله ملت تاجیک با اندیشه سازگار، با اندیشه سازنده و استوار و میهندوستی و میهنپرستی و وحدت خواهی و استقلال خواهی تا امروز جاودانه است و امید می‌بندیم که هزار ساله های دیگر اویله تاجیک، ملت تاجیک بازم نامور و بازم پاینده و بازم افتخارمند و بازم جاودانه باشد. با بیان این اندیشه ها می رسیم به فرجام برنامه نوبتی. تا برنامه دیگر صحتمند، موفق و پیروز و نیکنام باشید.